Салому алейкум, мардум. Чӣ хел мебинед, телефони Samsung Galaxy A15. И телефон, хоб, 2024 омодагиай, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршай, ҷои зарядкаш Type-C ай. Бисёриятон медонед, ки дар комплектация и телефон нестай, блокпитания нестай, только кабелай Type-C ва Type-C ай. Вов, интари блокпитания 25 ватта, люкс копия, оригинал нестай, люкс копия. Ва интари чехоли силикони эними тағада ҳамаша туғрӣ карда додем, блок, стекло, чехол, ҳамаша. И телефон 6 ба 128 память дора, 6 ба 128. Нархеш дар магазини мо 16 490 рублай. Ами тағада 16 490 рубл додем, ҳамаша туғрӣ карда додем. Ана ака, навбати подарка ку. Тағая, подарка бигӣ ҳозир. Хоб, мебинед, ки подарка Лавш сарш мекунем. Хоб, ай подаркаш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Куч. Чӣ телефон аст? Смартфон? Смартфон. О, смартфон Itel A70. Телефони Itel A70 и тағада подаркаши. Саломат бошӣ. Гап нест, ҳай, тақдир будада. И таға гуфтеса, ки чизе буро, ай мада наушник гуфте, наушник нагир, намешава, мега. Гуфтум, майли, таға, хайли боша, бигӣ, наушникта ягон илоҷ мекунем, алиш мекунем. И тағада яке ина телефон бурама, телефона алиш мекунем, таға. Не, не. Гап нест, таға, рӯзои нағза истифода кунам. Подписчиҳо чӣ гуфтани, таға? Биёям магазин, магазин нормал. Раҳмат карда биёед. Ҳамин чизое, ки дар реклама ҳаста, ҳамин чизо Ҳама честно. Ина, на самом деле, телефон А70. Нархаш 8,5 ҳазор рубла, Эмира. Нархаш 8,5 ҳазор рубла. Ина насиби тағада буда, ина. Мега, доставка мекунам, Душанбе, ноҳияи Данғара. Ана, моҳи соли Данғара меравам, таға. Насиб, насиб. Ҳай, гап надорам, майли, таға, раҳмати калон барои бовар карда омодагитон. Ҳай, рӯзона аз истифода кунед.